Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хушомадед. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани варенӣ аз биҳӣ бо чормағза пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Иҷода бошад хай результати варенӣ кардагима бинед духтаро, ранги асал шудагиай. Неки беҳтаринай. Яхе одамо бисёри баъд савол додиянд ки дар ватсапам мо варенӣ аз биҳӣ мекунем, сахт мебияд. Не духтаро, анами ритсепт кати кунед, беҳтарин мебияд. Беҳтарин ритсептай ҳамин. Иҷа бошад барои мо дар кораи биҳӣ, об дар кораи шакар дар кораю ба чормағз дар корай. Иҷа чӣ хеле ки диден, ай ҳавлин биҳӣ чиндум. Биҳиҳоро нигоҳ кардам ки пухтиян хай. Чиндум хай бо нимуш мондагия. Ягон рӯз хай ош кардан дар кора, дар ошам чӣ қадар ба мазза мебияд. Хай ягон рӯз дар духовка пухтан дар корай. Ба ҳамхотир камтарша мондуму ин иҷа бошад нимша хай чиндагиюм. Хай биҳира чӣ хеле ки хитон медонед, пашмак дорад дар танаш. Чӣ қадар ҳам хелиш бисёрай ай ҳами вай биҳиҳои агароти манда. Баъд духтаро ҳар якта биҳӣ шудагиае ки калон калони хушрӯ шудагиае. Ай рӯи калон калони хушрӯгиш бошад, чанд ҳамсоям омадаг, ай ҳамин ниҳолакоша бурдиянд. Хай дар хонаҳои вайам гирифтае. Хай хурсанд шудам, гуфтам беҳтарин хай. Ҳар як дарахте ки мо мешинонем, ҳар яктаи вай зикр мекунам, ба мо чанд қадар савоб мегузарад. Ба ҳамин хотир ман дар агаротум ҳамаи дарахтҳоро шинондагиюм. Да чӣ қадар нағза мегӯянд вақте ки як дарахт шинонӣ. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, ман биҳиҳоро хай шуштум, тоза кардум, гирифтуму иҷа бошад ҳозир қандов аввал тайёр мекунам. Қандовша ҳама чиша меандозам, обу шакарша меандозаму мемонам меҷӯшад. Биҳиҳоро бошад мегирам, якта якта реза мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои беҳтаринтон, барои суханҳое ки ин қадар маро хурсанд мекунед, дар видеои ман лайк мемонед. Ман дар як мотиватсия мешавад ки бо влогҳои нав баҳри шумо пешкаш кунам. Ҳазор раҳмати калон, апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро дӯст медорам, ҳаматон барои ман азизен. Ҳар куҷое ки бошед, худоҷон ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад, хо дар ғарибӣ бошед, хо дар ватан бошед, ҳама вақт худоҷон ёру мададгоратон бошад. Апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷода чӣ хеле ки мебинед, аввал як коса шакар андохтагиюму баъд об андохтум. Духтаро, вақте ки хоҳед агар биҳитон чӣ қадар ғафсаки хушрӯ биёяд, дар 3 коса шакар 2 коса об андозед. Баъд хоҳарҷоное ки бисёри бар дар ватсап нависитестен ки ритсепти варенӣ биҳигитона бурорен. Ина хоҳарҷонако, ина буровардум ритсепа хай нигоҳ кардум 2-3 рӯз бисёр нависте ки тез бурорӣ апаҷон. Ина ба хотири шумо хаман тезтарак бо хай монтаж кардум, видеома буровардум. Не ки агар ай ҳами ритсепти ман кунед беҳтарина, бетаъриф. Ҳам ғафсак омадагиа, хе ғафси хушрӯ омадагиа ҳам варенӣ. Ҳам бо чормағз, ҳам биҳира иҷода як бор дар об меҷӯшонум, мегирам, баъд биҳӣ сахт намебияд. Яхе варениҳо ҳами аҳамият дода бошед, ай биҳӣ бошад сахтак мебияд, хӯрданаш неудобнае. Ба ҳамин хотир ай ҳами ритсепт кунед агар як бор дар оби ҷӯшидагӣ зада гирен биҳира, як дам қиёмтон тайёр мешавад, ғафсакак мешавад, баъд биҳиҳоро гашта дюймбора меандозед. Анами ритсепт беҳтарин ритсепт апаҷону хоҳарҷонои ман. Тайёр кунед, пушаймон намешавед иншаллоҳ. Инам хе биҳира 4 кунҷа реза кунед. Ман иҷа хай нимша реза кардагиюму навору хай бисёртар нашавад гуфта, нимша ҳам хе навор накарда реза кардагиюм. Ҳам карсончам кати якта шудак хай. Иҷа боша ина бинен, оби ҳамо қиёми тайёр кардагим ҷӯшидестай. Иҷа бачаҷон ман гуфтам хай навор ку, чӣ хеле ки вақти ҳами рехтанамда навор накарда будай. Инам хе дар оби ҷӯшидагӣ, дар қиёми ҷӯшидагӣ биҳиҳоро меандозем, 5 минут меҷӯшонем. Баъди 5 минут ҷӯшонда ҳами биҳира гашта мегирем. Баъд як коса шакари дигар меандозему мемонем қиёми ғафсак шавад. Камакак ғафсак ки шуд, хай маълума ки вақти қиём тайёр шавад. Яъне чакчакда истифода мебарем ку анахе камакак ғафстар мешавад. Баъд юмбора инами биҳира меандозему меҷӯшонимша, боз сурхи хушрӯ мешавад. Ғафсаки сурхи хушрӯ мешавад, баъд ҳамон вақт мебардоремша. Тайёр мешада. Ҳаминҷа хай навора нишон додагиюм, тамошо кунед апаҷону хоҳарҷонои ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад шуморо бо директори компанияи Faberlic апаи Гулрухсор шинос мекунам. Дар ин компания навигарӣ беҳтарин мегааксияи калон рафтаистае, падаркаи беҳтарин барои навичоко мондагиам. Боз кадоме ки регистратсия мешавад, якта билети ҳаҷи умра мондагиам. Боз 26 конверти пулӣ мондагиам. Кадоме ки хоҳишмандай кор кунад, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Боз беғарзи ин қадар падаркаҳо, як падаркаи беҳтарин боз мондагианд ки набори посудаи премиум посуда мондагианд. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, марҳамат кунед, як бор бахти худтона санҷед духтаро.
соли гузашта 3 нафарро аз командаи худам ҳаҷи умра равона кардагӣ будам ва имсол низ тасмим гирифтам ки 1 нафарро ҳаҷи умра равона мекунам ва 26 таи дига конверти пулӣ мемонам. анака биён ки гӯш мекунем барои ин чӣ кор кардан дар кор. Аксияе ки компания 10 октябр дар конференсияи Москва эълон кард, шахсоне ки иштирокчии ана ҳамин аксия мешаванд, шумо иштирокчии ҳаҷи умра ва конвертҳои пулӣ низ мешаванд. анака биён ки чанд пул мондагием. 2 та конверти 10,000 рубла, 4 та конверти 5000 рубла ва 20 та конверти 1000 рубла. просто шумо иштирокчии ҳамин аксия аз тарафи компания мешавед ва соҳиби ана ҳамин хел тӯҳфаҳо иншоаллоҳ мешавед. барои маълумоти пурра шумо метавонед ки дар ватсапи ма муроҷиат кунед. ин аксия танҳо барои занҳое ки ҳамроҳи ма дар командаи ма кор мекунанд ва занҳое ки тоза пайваст мешаванд аз каталоги 16 аллакай сар мешаванд. баъд апаҷону хоҳарҷоно бисёри баъд ҳамин комментария ба ман меша ки мегӯянд чихел оддӣ када хушрӯ када мефаҳмонӣ, ҳама чиза мо тез дар ёд мегирем. апаҷону хоҳарҷонои ман кӯшиш мекунам ки чӣ пухтупазе ки мекунам барои шумо мемонам ки тез дар ёд гирен, бо роҳи осон ёд гирен. ӯ маҳсулоте ки дар хонаи шумо ҳастай ай ҳамун чизо истифода барен. пазен бисёритон навистиен ки ай ҳичи як чӣ тайёр мекунӣ, ҳамин чизе ки дар хонаи мо ҳастай ҳамун чизоро хушрӯ тайёр мекунӣ, ту мепазӣ. мақсад мо доремоне ки намепазем, туе мебинем я мотиватсия меша тез дар мехезем мепазем. хай апаҷону хоҳарҷоно, хай ҳамин ман кӯшиш мекунам ки хубӣ ман дар мардум раса, на бадим раса. баъд бисёритон навистен, ду-се кас комментария карданд ки иқадар ширинзабонӣ, мақсад ки духтарҷонатам ранги худат боша, мо зайнит када монем. апаҷону хоҳарҷоно, хай и тақдиру насиба, ине ки духтарҷони машоаллоҳ умда ай ҳози кӯдакакай ҳам хел бисёрӣ гуфтагианд ки хай худоҷон умракашона дароз кунад. худованди меҳрубон, мақсад дар насиби духтари ман чизе ҳастай, худованд худаш. мо ҳече намедонем, имрӯз то пагон намедонем чӣ гапай. ба ҳамин хотир худованд ҳамамона нигаҳбон боша. иҷа боша хай қиём тайёр шуд. ҳамун биҳи реза кардагӣ ҷӯшондагия дуюмбора андохтум. ин иҷа боша қариби тайёр шуданаш. чормағза майда мекунем. ҳам якта чормағза 4 булак мекунему дар болои ҳамун варенӣ биҳигимон мерезем. камакак меҷӯшонем шаё мебардорем дар банкаҳо. баъд хоҳарҷоное ки чанд ҳамун торту салат гуфтагӣ, насиб иншоаллоҳ мепазум ша. тортаку ба фикрам ки хай мебинем, кӯшиш мекунам барвақтарак пазум, лек салатҳоя иншоаллоҳ ба наздикӣ мепазум. ба кадом хотир тортҳоя дертар мепазум. светмурии мода бисёри бад шудагия, бовар кунед. бегониҳо ҳамин метиҳанд света мекушанд, чихелай хай ҳамин ягон чӣ кадаям намеша. бас шавда 2 соат метиҳанд ки дар 2 соат кӯдакакои ман хоб мераванд. қинтар айда, ба ҳамин хотир мегӯям ки хай свету агар шавад беҳтарин мешавад. бо наворои нав ба нав баҳри шумо пешкаш мекунам. якта торти мидови кардагиам, ҳол наворша мебарорам иншоаллоҳ. як рӯз коржи мидови торта пухтум, як рӯзи дигааш бовар кунед бо давомша кардам. мақсад кремша тайёр кардам, намешада як рӯз дар як торт пухта наметонӣ. ина иҷа боша чихеле ки диден апаҷону хоҳарҷонои ман варении ай биҳи ма кардагӣ хай тайёр шудак. дар банкаҳо мебардорум, шонаю маҳкам мекунам. ҳамин навор ман боша шавда тайёр кардагим апаҷону хоҳарҷоно. ина иҷа боша варении ма кардагия результатша бинед чихел ғафси хушрӯа. ина биҳиша бинед мулоимак пухтагия. иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. хайр дӯстони азизи ман, то навори оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. хайр.